якумин 2021 сол хундаи саната дар мошинбозори душанбе. бисёри бародаро хоҳиш карда буданд, марамад нами барои шумо аст. тамошо кунед комплектатсияи фул ай нарх навош аз тамом функсияе ки дар ин мошин насб шудагӣ аст ҳатман бохабар мешавед. фақат дастгирӣ ва фаромӯш намекунем. дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошен. салому алайкум бародарҷоне ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. мана бародарҷоно мо барои шумо роҳ овардем тахфиф яъне эълон мекунем. мана метавонед дастрас кунед барои сафедшави пӯст пигменту таблетка ва маз. инчунин барои касалиҳои писариаза маз собун барои ревматизм буғумдар мана намуdo аста. инчунин барои угри доначаву наракҳои рӯя гум кардан аджими рӯя гум кардан ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. 2021 сол хундаи саната марамад комплектатсияи фул дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. ҳолати беҳтаринаш ҳоблибитед 1.6 турбоай. хоб касои да махун мешавад тамошо кунем бардор номраи кара мемонам занг мезанем бештар бо маълумот мегирем. аввалги 11000 пробег дора, обогрев лифт, автопилот, старт-стоп. хоб коробкаш автомате, монитори калон, ҳама наваротҳо дора, массаҷ, хоб потолок панорама. خب 1.6 توربو کششش بیاد شوار 5 تا کامera بنزینه استیلش هم کامera 6 اومده. خب нархи ра $27000 меган. номраи кара мемонам занг бизанем. хоб ва номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавем. барои шуморо бо арзонам мекунам. хоб вин код шай номеру 925 33 37 2021 солай.